дунё пурай мутахассисои беҳтаринай барои командада гирифтан. Мутахассисои беҳтарин пурай. Ай шумо да зур кор кунад, корхонаи шуморо ай шумо да зур идора мекардагӣ коргар бисёрай. Но ақли одам намераса ки ура ба кор, ура биёва ба кор таъмин куна. Кибрш чӣ мегӯяд? Мегӯяд гап да ман нест, просто коргаро тупоян. Фаҳмидена? То есть представить кунед одам ай уи ки кибрш иқа бисёрае ки худша прав меброра, но ҳамаи дигаро киян бесавод. Дар Тоҷикистон Алиф компанияи калонай беҳтарин компания. Компанияи тоҷик бисёрай ресторанҳои муваффақ. Ино бешумо чӣ хел сохта? Имрӯз Алиф қариб 80% автономна кор кард. То есть автоматизация шуда. Уже соҳибкораш дига сартапора кард. Алиф чанд ҳазор коргар бешумо чӣ хел пешрафтаст? Вақте ки шумо се каса дар корхонатон идора кардастан, и фикр мекунед ки беғарзи шумо коргари умни нестай, Алиф чӣ хел чанд ҳазор одам корхонаро пеш бурдастай. Охи дурӯғ ай ку система. То худат набошӣ намеша ку. Система дурӯғ буд ку, ама фребаи система, команда, то худат набошӣ намеша. То химчақ қати назани коргарота намеша. То я ҳақорат накунишо намеша. Может гап да мардум нест, гап да шумоай.